استودیوی مرکزی تلویزیون سفینه مستقیما منظور شما می‌گردد. در استودیو حبیبه کامل، زهیر نصرالله‌زاده و سروده ترجمان اورنگ قمرов. سلام. امروز در دوره سفر کاری به شهر و ناحیه‌های منطقه کلابی ولایت ختلان، سروزیر جمهوری تاجیکستان قاهی رسولزاده در ناحیه وسیع با رفت کارهای سازندگی و آبادانی از جمله بنیاد و نوسازی راه‌های محلی، ساختمان انشاءات اجتماعی و تطبیق تشبس‌های صاحبکاران و ساکنان ناحیه شناس شده در مراسم با استفاده سپردن یک قطار انشاءات نو اشتراک نمود. 18 август дар доираи сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кулоби вилояти Хатлон, сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода дар ноҳияи восеи вилояти Хатлон бо рафти корҳои созандагию ободонӣ, аз ҷумла бунёду навсозии роҳҳои маҳаллӣ, сохтмони иншооти иҷтимоӣ ва татбиқи ташаббусҳои соҳибкорону сокинони ноҳия шинос шуда, дар маросими ба истифода супоридани як қатор иншооти нав иштирок намуданд. Дар ноҳияи восеи вилояти Хатлон, сафари кории сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода аз ҷамоати деҳотӣ ба номи Абди Авазов оғоз гардид. дар деҳаи Гулободи ҷамоати деҳотӣ ба номи Абди Авазов корҳои созандагӣ мавриди таваҷҷӯҳ қарор гирифт. дар ин деҳа 9 километр роҳи аҳамияти маҳаллӣ мунфарш гардида, 8 адад кӯпрук ва 4 адад чоҳи амудӣ бунёд шудааст. ин иқдом дар доираи сиёсати хиратмандона ва дурандешонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ташаббус ва саҳми соҳибкорон ва сокинони маҳаллӣ бунёд гардида, барои беҳтар намудани инфрасохтори деҳот, осон гардонидани рафту омади аҳолӣ ва беҳтар шудани таъминоти об мусоидат менамояд. дар идомаи сафар ба сарвазири мамлакат лоиҳаи бунёди майдончаи варзишии замонавӣ муаррифӣ гардид. таъкид шуд ки чунин иншоот барои ҷалби ҷавонону наврасон ба варзиш, фароҳам овардани шароити муносиб барои машқу тамрин ва тарғиби тарзи ҳаёти солим нақши муҳим дорад. ба масъулон дастур дода шуд ки корҳои сохтмонӣ бо сифати баланд ва мутобиқ ба талаботи муосир анҷом дода шавад. сафари кории сарвазири мамлакат дар ҷамоати деҳоти Миралиобод идома ёфт. аз ҷумла дар ҳудуди деҳаи Тосқалаи ҷамоати деҳоти мазкур бунгоҳи нави тиббӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. муассиса дорои 5 утоқи корӣ буда, барои 10 нафар ҷойи корӣ муҳайё гардидааст. бунгоҳ бо тарҳи муосир бунёд шуда, барои фароҳам овардани шароити муносиб ба кормандони соҳаи тиб ва беҳтар намудани сатҳи хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ мусоидат хоҳад кард. барои мунтазам бо нерӯи барқ таъмин намудани иншоот, панелҳои офтобӣ бо иқтидори 6,5 киловатт нерӯи барқ низ насб карда шудааст. сарвазири мамлакат ҳамзамон бо рафти корҳои сохтмонӣ дар муассисаи томактабии деҳаи Тосқала шинос шуд. муассиса барои 150 тарбиятгиранда пешбинӣ гардида, аз 7 синфхона, ҳуҷраҳои хоб, утоқҳои омӯзгорон, китобхона ва дигар ҳуҷраҳои зарурӣ иборат мебошад. ба масъулин ҷиҳати босифат ва сари вақт анҷом додани корҳои сохтмонӣ, истифодаи масолеҳи босифат ва фароҳам овардани шароити муносиб барои таълиму тарбияи кӯдакон тавсияҳо дода шуд. дар идомаи сафари корӣ дар ҳамин деҳа ва дар деҳаи Миросор роҳи маҳаллӣ ба масофаи 8 километр пурра мунфарш гардида ба истифода дода шуд. иқдоми мазкур бо ташаббус ва саҳми соҳибкорон ва сокинони маҳаллӣ дар пайравӣ аз иқдомҳои созандаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амалӣ гардида, барои беҳтар шудани рафтуомади аҳолӣ, дастрасӣ ба муассисаҳои иҷтимоӣ ва хизматрасонӣ, инчунин рушди минбаъдаи иқтисодию иҷтимоии деҳа заминаи мусоид фароҳам меорад. дар деҳаи Зардолубоғ низ роҳи аҳамияти маҳаллӣ ба масофаи 4,5 километр мунфарш гардида ба истифода супорида шуд. роҳи нав барои беҳтар гардидани ҳаракати нақлиёт, осон намудани рафтуомади сокинон ва тақвияти робитаи деҳа бо дигар маҳаллаҳои ноҳия аҳамияти муҳим дорад. татбиқи чунин иқдомҳои созанда дар ноҳияи восеи вилояти Хатлон ба рушди инфрасохтори маҳаллӣ, беҳтар гардидани сатҳи хизматрасонии иҷтимоӣ, фароҳам овардани ҷойҳои навикорӣ ва муҳайё сохтани шароити арзандаи зиндагӣ барои аҳолӣ мусоидат менамояд. ҷумҳурии Тоҷикистон дар пешоруи таҷлили 35-солагии истиқлоли давлатӣ қарор дорад. имрӯзҳо бахшида ба ин санаи муҳими таърихӣ дар сартосари кишвар чорабиниҳо, вохӯриҳо ва тадбирҳои идона баргузор карда мешаванд. дар ноҳияи рӯдакӣ бо иқдоми ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон, бо ҳузури прокурори генералии ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарияти кумитаи дин ва танзими ҷашну маросими назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, бо доираи васеъи сокинони ноҳияи рӯдакӣ вохӯрии судманд баргузор гардид.
در دوره نقشه چهاربینی‌های حرکت وحدت ملی و احیای تاجیکستان بخشیده به تجلیل 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان وخوری رئیس کمیته اجرایی حرکت وحدت ملی و احیای تاجیکستان پروکورور گنرالی جمهوری تاجیکستان و رئیس کمیته دین و تنظیم جشن و مراسم نزد حکومت جمهوری تاجیکستان با اهل جماعتچگی فعالان نمایندگان مقامات حفظ حقوق و دیگر کشورهای ناحیه رودکی برگزار گردید. در واخری موضوع استقلال و مسئولیت شهروندی در شرایط جهانی معاصر مورد تحلیل، بررسی و نتیجه گیری قرار داده شد. ضمن سخنرانی‌ها تاکید گردید که استقلال برای ملت تاجیک نه تنها سنه تاریخی بلکه رمزی صاحب دولتی، صاحب اختیاری، آزادی، هویت ملی، افتخار وطنداری و مسئولیت در نزد وطن، دولت و نسل‌های آینده میباشد. قید کرده شد که محض با تلاش‌های پیگیرانه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در کشور صلح و ثبات برقرار گردد، دولت از خطر نابودی و ملت از پراکنده شوی رها یافته مردم تاجیکستان در اطراف غایه دولتداری ملی متحد گردیدند. پروکورور گنرالی جمهوری تاجیکستان گنرال پالکونیک عدلیه حبیبالله واحدزاده ضمن سخنرانی‌ها تاکید کردند که سیاست صلح‌پروانانه جمهوری تاجیکستان و تشبس‌های بین‌المللی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان موقع کشور را در عرصه بین‌المللی تحکیم بخشیدند. از جمله 25 یونیو سال 2026 مجمع عمومی سازمان ملل متحد تشبس نوبتی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان را قبول نموده سالهای 2027-2036 را همچون 10 ساله بین‌المللی تحکیم صلح به خاطر نسل‌های آینده اعلان نمود. در واقع به مسئله بلندبرداشتن معرفت حقوقی اهالی نیز توجه مخصوص ظاهر گردیده تاکید شد که احترام و رعایت قانون باید نه از ترس جوابگری بلکه از فرهنگ، وجدان و مسئولیت شهروندی سرچشمه گیرد. در این زمینه تشبس جمهوری تاجیکستان اوید به اعلان کردن سال 2027 سال بین‌المللی معرفت حقوقی همچون اقدام مهم در راه تحکیم فرهنگ حقوقی ارزیابی گردید. قید کرده شد که مقامات پروکراتور همچون نهاد مهمی حفظ قانونیت، نظارت رعایت دقیق و اجرای یخیله قانون‌ها را تامین نموده فعالیت خود را به پیشگیری جنایتکاری، حفظ حقوق آزادی انسان و شهروند، مقاومت با کروپسیون، اکستریمیسم، تروریسم، حمایه منفعت‌های دولت و تحکیم ولایت قانون روانه می‌نماید. مسئله پیشگیری شامل شوی نورسان و جوانان با تشکیلات حرکت‌های اکستریمیستی و تروریستی نیز از موضوع مهمی واخوری بود. پروکورور گنرالی جمهوری تاجیکستان حبیبالله واحدزاده ضمن مراجعت به جوانان آنها را به آموزش علم و دانش، زبان‌های خارجی و کسب و هنر، احترام قانون، پدر و مادر، تاریخ و فرهنگ ملی، حفظ ارزش‌های استقلال و سهمگذاری در آبادی تاجیکستان دعوت نمودند. در قسمت جنبستی واخوری از ساکنان و فعالان ناحیه رودکی دعوت به عمل آورده شد که قدر وطن، صلح و ثبات و دولتداری ملی را دانند، قانون را احترام نمایند، فرزندان را در روحیه وطندوستی و خودشناسی ملی تربیت کنند و نسبت به سرنوشت جامعه بی‌طرف نباشند. امروز در فضای اطلاعاتی تاجیکستان باز یک رویداد فرحبخش به وقوع پیوست. 18 آگوست در دوره دستورالسپارش‌های پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان رادیوی سفینه به فعالیت آغاز کرد. آغاز فعالیت هر یک رسانه نو پیش از همه آغاز یک راه تازه است، راهی که در آن خبر، موسیقی، فرهنگ، اندیشه و طبع شنونده با هم میپیوندد و رادیوی سفینه نیز میخواهد در این راه همسفر هر روزه شنوندگان خود باشد. равандҳо ва таҳаввулоти асри 21 фазои комилан нави замони соҳиби истиқлолии талаботи рӯзафзуни ҷомеа ба иттилои дақиқу саривақтӣ ва тарғиби ҳадафҳои олии халқу ватан аст. ҳамаи ин аз ҷумлаи аҳдофест ки зарурати дар фазои иттилоотии кишвар амалӣ кардани ислоҳоти куллиро пеш овард.
инак тадбири навбатӣ дар самти баланд бардоштани сатҳу сифати фаъолият ва имконоти техникӣ. Радиои Сафина бо иштироки ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа Анвар Сафарзода, роҳбарияти кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва роҳбарони дигар васоити ахбори омма, хоса мутахассисони касбӣ фаъол гардида, намунаи баланди таваҷҷӯҳи роҳбарияти давлат ба рушди соҳаи телевизион ва радио унвон карда шуд. Системаи иттилоърасонӣ ва пахши барномаҳои радио бо тарҳ ва таҷҳизоти навтарин аз рӯи нақшаи мукаммал бо пахши барномаҳо оғоз гардид. ҳар як расонае ки дар муҳити иттилоотии Тоҷикистон пайдо мешавад, ин боз як имконияти тарғиби идеологияи созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва як майдоне барои фаъолияти журналистони ҷавон ва онҳое ки факултаву шӯъбаҳои журналистиро хатм мекунанд, боз як имконияти дигар ёфтанд ки омада кор кунанд. Ва радиои Сафина ҳам ин як дастоварди истиқлоли кишвар аст ки дар арафаи таҷлили 35-умин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бозгардид, яъне кушода шуд. Ва ин аз як ҷиҳат гирем барои радиои Тоҷикистон ва дигар радиоҳои хусусие ки дар Тоҷикистон фаъолият мекунанд як рақиб аст. Аммо дар баробари худ боз як имконияте барои пайдо кардани рақобати солим миёни воситаҳои ахбори омма аз ҷумла радиоҳо аст. Ман фикр мекунам ки радиои Тоҷикистон агар ки яъне модари радиоҳои Тоҷикистон тамоми радиои Тоҷикистон аст ва дигар радиоҳое ки дар 35 соли истиқлоли Тоҷикистон ба пайдо шуданд ва шумораашонам ба даҳҳо адад мерасад, инҳо ҳама меваҳои истиқлоли Тоҷикистонанд ки гувоҳ аз фазои озод барои журналистикаи радиои мо дарак медиҳад. бо технологияи навтарини рақамӣ, ҷамъоварӣ ва пахши барномаҳо ба короғоз кардани радиои Сафина ки 18 соат дар як рӯз иттилоъу навигариҳои Тоҷикистон ва оламро ба ҳаводорони каломи баде бо сифати баланд пешниҳод менамояд, аз дастовардҳои назарраси даврони соҳиби истиқлолӣ дар соҳаи иттилоърасонӣ маънидод мегардад. дар заминаи радиои навтаъсиси Сафина шароити мусоиди корӣ муҳайё шуда, утоқҳои таҳиягарони барномаҳо, сабт ва пахши овоз бо стандарти муосир муҷаҳҳаз гардонда шудааст. 98.5 FM ҳамакнун радиои нав бо номи Сафина барои аҳолии шаҳри Душанбе, сокинони ноҳияҳои атрофи он ва дигар шаҳру навоҳӣ бо сифати баланди садо барномаву бахшҳои ҷолибро пешкаш хоҳад кард. барои мо эҷодкорон боиси хушҳоливу сарфарозист ки дар фазои иттилоотии кишвар боз як рӯйдоди муҳим, яъне боз як минбари нави эҷодӣ радиои Сафина рӯи мавҷи 98.5 FM ба фаъолият оғоз намуд ва акнун садои Сафина албатта на танҳо аз экран, балки аз мавҷи радио низ ба ҳамватанон ба шунавандагон мерасад. албатта таъсиси ин радио пеш аз ҳама натиҷаи таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад барои рушди соҳаи телевизиону радиошунавонӣ ва ҳамзамон барои фаъолияти аҳли эҷод. ва албатта ин барои мо ҳам масъулияти бузург аст ва ҳам боиси ифтихор ва мо кӯшиш мекунем ки яъне ба ин эътимод бо меҳнати содиқона, бо масъулияти касбӣ ва бо эҷоди барномаҳои ҷолиб ҷавоб диҳем. ҷумҳурии Тоҷикистон бо татбиқи нақша ва барномаҳои мукаммал имрӯз фарогирии фазои иттилоотиро бо пахши рақамӣ ки сифату дақиқияти баландро дорост мукаммал менамояд. дар ин раванд аз рӯи тасмим барои бо технологияи муосир ба роҳ мондани фаъолият тадбирҳои саривақтӣ амалӣ мегарданд ки дар заминаи он дастовардҳои нав ба нав ба қайд гирифта мешавад. суруди миллӣ ва дигар шиорҳои фахрӣ, ин ҳама дар заминаи ифтитоҳи радиои Сафина чун оғози қадами аввал ба қайд гирифта шуд, аммо дурнамо ва ояндаи фаъолияти ин расонаи навро мутахассисони касбӣ хоса имконоти базавӣ таҳким хоҳад бахшид. навъоварӣ дар соҳаи радио бо пешрафти замон рушд ва инкишоф мекунад. таҳаввулот ногузир аст. иттилоъи оҷилу саривақтӣ тақозои замон ва муаррифгари ҳадафҳои миллист. радиои нав дар фазои иттилоотӣ таҳкимбахши ҳадафҳои олии халқу ватан хоҳад буд. 18 август дар Тоҷикистон рӯзи кормандони соҳаи тиб муқаррар гардидааст. таҷлили ин сана азодрӯзи мутафаккири барҷастаи тоҷик шайхураис Абуалӣ ибни Сино маншаъ гирифта, нишони арҷгузорӣ ба хизматҳои шоёни табибони тоҷик нисбат ба халқу миллат мебошад. ба ин муносибат дар вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиш доир шуд. рӯзи табибон дар Тоҷикистон ҳамчун иди касбӣ бо эҳтиром ва қадршиносӣ нисбат ба кормандони соҳаи тандурустӣ таҷлил мегардад. чорабиниҳои идона субҳи барвақт бо маросими гулчанбаргузорӣ дар назди пайкараи Абуалӣ ибни Сино оғоз ёфт.
дар он роҳбарияти вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, намояндагони сохторҳои тобеи вазорат ва кормандони соҳаи тиб иштирок карданд. Пас аз маросими гулчанбаргузорӣ дар бинои вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинии расмӣ бахшида ба рӯзи табибон баргузор гардид. Дар он муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Дилрабо Мансурӣ иштирок ва суханронӣ намуда, табибон ва тамоми кормандони соҳаи тандурустиро ба муносибати рӯзи табибон самимона табрик гуфт. Дар суханронӣ саҳми кормандони соҳаи тиб дар ҳифзи саломатии аҳолӣ, расонидани хизматрасониҳои босифати тиббӣ ва рушди соҳаи тандурустии мамлакат муҳим арзёбӣ гардид. Таъкид шуд, ки рӯзи табибон дар Тоҷикистон танҳо як ҷашни касбӣ нест, балки рӯзи арзгузорӣ ба инсонҳое мебошад, ки рисолати худро дар хизмати мардум ва ҳифзи ҷони инсон мебинанд. Роҳбарияти вазорат қайд карданд, ки имрӯз дар Тоҷикистон барои рушди соҳаи тандурустӣ ва баландбардоштани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ тадбирҳои гуногун амалӣ мешаванд. Такмили заминаи моддию техникии муассисаҳои тиббӣ, истифодаи технологияҳои муосир, рушди ташхису табобат ва омода кардани мутахассисони ҷавону соҳибкасб аз ҷумлаи самтҳои муҳими соҳа ба шумор меравад. Дар идомаи чорабинӣ идонаи як қатор табибон ва кормандони соҳаи тандурустӣ барои фаъолияти пурсамар, меҳнати содиқона, хизматҳои шоиста ва саҳми арзанда дар рушди соҳаи тиб қадрдонӣ гардиданд. Ба кормандони фаъол сипоснома, ифтихорнома ва дигар мукофотҳои соҳавӣ тақдим карда шуд. Дар чорабинии идона ҳамчунин барномаи рангини фарҳангӣ пешниҳод гардид. сурудҳои дилнишин, барномаҳои ҳунарӣ ва дигар намоишҳои фарҳангӣ ба фазои чорабинӣ ҳусни тоза бахшида, таъби иштирокчиёнро болида намуданд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамеша ба рушди соҳаи нигоҳдории тандурустӣ ва таъмини шароити моддиву маънавии кормандони тиб таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда, дар ин самт корҳои назаррас анҷом медиҳад. Гуфта шуд дар ҳамоиши кормандони соҳаи тандурустӣ дар шаҳри Турсунзода ба муносибати рӯзи кормандони соҳаи тиб. имсол дар доираи корҳои ободониву созандагӣ дар беморхонаи марказии шаҳри Турсунзода як қатор корҳои таъмирӣ ба анҷом расонида шуданд. роҳравоҳои беморхона аз таъмири асосӣ бароварда шуда, дарутрезаҳои кӯҳна ба дарутрезаҳои замонавии пластикӣ иваз гардиданд. ҳамчунин бинои маитхона пурра таъмир шуда, шароити он беҳтар карда шуд. дар баробари ин гирду атрофи беморхона асфалтпӯш гардида, барои беморон, табибон ва кормандони муайяса шароити мусоиди хизматрасонӣ фароҳам оварда шудааст. роҳбарияти шаҳри Турсунзода аз беморхонаи марказӣ боздид намуда, бо рафти корҳои ободонию созандагӣ ва шароити муҳайё гардида шинос шуданд. таҷдиду ободонии муассисаи тиббӣ қадами муҳим дар самти беҳтар намудани шароити хизматрасонии тиббӣ ва фароҳам овардани муҳити муносиб барои табибону беморон ба ҳисоб меравад. имрӯз дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода ба муносибати рӯзи кормандони соҳаи тиб чорабинӣ баргузор гардид. дар ин чорабинӣ нақши табибон дар ҳифзи саломатии аҳолӣ, пешгирии бемориҳо ва баландбардоштани сатҳи хизматрасонии тиббӣ таъкид гардид. ҳамчунин ба як қатор кормандони соҳаи тандурустӣ барои саҳми арзандаашон дар рушди соҳа ва фаъолияти содиқона сипосгузорӣ карда шуд. дар рафти ин чорабинӣ як қатор собиқадорон ва кормандони фаъоли соҳаи тандурустӣ бо унвони алочии вазорати тандурустӣ ва сипосномаву ифтихорномаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода қадрдонӣ карда шуданд. ҳамчунин таҷлили рӯзи кормандони соҳаи тиб дар маркази саломатии шаҳри Турсунзода низ дар сатҳи баланд баргузор гардид. дар ин чорабинӣ табибону кормандони соҳаи тиб ҷамъ омада аз фаъолияти пурсамар ва дастовардҳои соҳа ёдовар шуданд. рӯзи касбии табибони Тоҷикистон дар ноҳияи Данғара низ доир шуд. ширкаткунандагони чорабинӣ аз дастгириҳои давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва рушди ин бахши муҳими иҷтимоӣ сухан гуфтанд. дар ноҳияи Данғара ба муносибати рӯзи кормандони соҳаи тиб ҷамъомади бошукӯҳ доир гардид, ки дар он табибон, устодону кормандони донишгоҳ коллеҷҳои тиббии ноҳия ва дигар кормандони ин ниҳод иштирок намуданд. масъулини мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии ноҳияи Данғара ҷамъомадагонро, ки аксаран ходимони муассисаҳои тиббии вилоятанд, ба ифтихори иди касбиашон таҳният гуфта, таъкид намуданд, ки соҳаи тандурустӣ ҳамчун самти асосии сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои пайвастаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар солҳои соҳибистиқлолӣ ба таври рӯзафзун рушд намуда, бо биноҳои замонавӣ, таҷҳизоти муосир, табибони таҷрибадору соҳибтахассус, таъмин ва вазъи хизматрасонии тиббӣ рӯ ба беҳбудӣ овардааст. дар вазъияти муносиб якчанд нафар кормандон аз муассисаҳои тандурустии ҳудуди ноҳия, ки давоми як соли охир бо фаъолияти назарраси худ дар ҳифзу беҳсозии саломатии аҳолӣ ҳиссаи арзанда гузоштаанд, бо сипосномаҳои мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии ноҳия ва нишони сарисинагии аълочии соҳаи тандурустӣ қадршиносӣ карда шуданд.
қисмати дигари чорабинӣ бо барномаи рангини омоданамудаи аҳли фарҳанги ноҳия хотима ёфт, ки дар он ҳунармандони касбӣ бо суруду таронаҳои дилошуб табъи ҳозиринро шод гардониданд. дар донишгоҳи давлатии тиббии Хатлон низ бахшида ба рӯзи кормандони соҳаи тиб ҳамоиш доир карда шуд. зикр гардид, ки истиқлоли давлатӣ дар самти рушду пешрафти соҳаи тиб ҳиссаи созгор гузошта барои ҳалли масъалаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ ва тадриҷан баланд бардоштани сатҳи зиндагии аҳолӣ дар доираи барномаву стратегияҳои милливу соҳавӣ пайваста тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. дар идомаи чорабинӣ як зумра омӯзгорон, табибон ва кормандони фаъоли донишгоҳ барои фаъолияти пурсамар, саҳми арзанда дар рушди соҳаи тандурустӣ, таълиму тарбияи мутахассисони ҷавон бо мукофотҳои соҳавию донишгоҳӣ қадрдонӣ гардиданд. дар охир дастаи ҳунарии дурахшони донишгоҳ бо саҳнаҳои ҷолиб ва суруду таронаҳои дилнишин таби ҳозиринро болида намуданд. зимни таҷлили рӯзи кормандони соҳаи тибби ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи Рашт ҳам ҷамъомаду вохӯриҳо гузаронида шуда, мутахассисони соҳа бо мукофоту ифтихорномаҳо сарфароз гардониданд. дар қасри фарҳанги ноҳияи Рашт ба муносибати рӯзи кормандони соҳаи тиб ҳамоиши идона баргузор гардид. дар чорабини табибону кормандони соҳаи тандурустӣ, собиқадорони меҳнат ва дигар фаъолон иштирок намуданд. дар чорабинӣ қайд гардид, ки дар замони соҳиби истиқлолӣ соҳаи тандурустии кишвар ба яке аз самтҳои муҳими сиёсати иҷтимоии давлат табдил ёфта, барои рушди инфраструктураи тиббӣ, беҳтар намудани сифати хизматрасонӣ ва фароҳам овардани шароити мусоиди кору фаъолияти табибон тадбирҳои созанда амалӣ мегарданд. дар ноҳияи Рашт низ бо дастгири ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия барои рушди соҳаи тандурустӣ, таҳкими заминаи моддию техникии муассисаҳои тиббӣ ва беҳтар намудани хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ корҳои назаррас анҷом дода мешаванд. дар чорабини саҳми арзандаи кормандони соҳаи тандурустӣ дар ҳифзи саломатии аҳолӣ, пешгирии бемориҳо, баланд бардоштани сатҳи хизматрасонии тиббӣ ва таъмини солимии ҷомеа арзёбӣ гардид. дар идомаи чорабинӣ ба қатор кормандони соҳаи тандурустӣ барои фаъолияти содиқона, меҳнати софдилона ва саҳми арзандаашон дар ҳифзи саломатии аҳолӣ сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид. барномаи фарҳангии омоданамудаи аҳли фарҳанг пешкаши иштирокчиён гардонида шуда, ҳунармандони бахши фарҳанг бо суруду таронаҳои дилнишин хотири ҳозиринро шод гардониданд. ба ифтихори рӯзи табибон дар ноҳияи шаҳри нав низ чорабинии тантанавӣ баргузор гардид, ки дар он намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, кормандони соҳаи тандурустӣ ва фаъолони ноҳия иштирок намуданд. давоми солҳои охир бо таваҷҷӯҳи пайвастаи роҳбарияти олии мамлакат, соҳаи тандурустии ноҳияи шаҳри нав ба дастовардҳои назаррас ноил гардида аст. дар натиҷаи амалӣ гардидани барномаҳои соҳавӣ ва тадбирҳои муассир, сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ ба таври назаррас беҳтар гардида, барои ҳифзи саломатии сокинони ноҳия шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. ин нуктаро масъулон зимни чорабинии тантанавӣ бахшида ба рӯзи табибон иброз доштанд. дар ҷараёни чорабинӣ таъкид гардид, ки табибони ноҳияи шаҳри нав шабонарӯзӣ фаъолият намуда барои таъмини солимии ҷомеа пайваста саҳм мегузоранд ва дар навбати худ аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия дастгирӣ меёбанд. ҳамчунин бояд тазаккур дод, ки табибони тоҷик ворисони аслии сино будани худро борҳо собит намуда, имрӯз низ пайи иҷрои ин рисолати муқаддас ҳастанд. дар идомаи чорабинӣ ба як зумра табибон нишони фахрии аълочии тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ба кормандони соҳа сипоснома тақдим карда шуданд. барномаи фарҳангии омоданамудаи ҳунармандони шуъбаи фарҳанги ноҳияи шаҳри нав ба чорабинӣ ҳусни тоза бахшида, фазои тантанавӣ онро боз ҳам рангинтар намуд. табибӣ яке аз касбҳои пурифтихор, волотарин ва бошарафтарин шуморида мешавад. бо нишони арзгузорӣ ба хизматҳои табибон дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳӣ низ намояндагони касбу кори гуногун ба ҳам омада рӯзи касбии кормандони соҳаи тибро таҷлил карданд.
дар ноҳияи Шамсдини Шоҳини вилояти Хатлон низ аз иди касбии табибон бо як шукӯҳу шаҳомати хоса истиқбол гирифтанд. Чорабинии асосии рӯзи табибон бо иштироки роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, табибону ҳамшираҳои шафқат, кормандони соҳаи тандурустӣ ва собиқадорони соҳа ташкилу роҳандозӣ карда шуд. таъкид гардид ки тибқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид ҳамасола дар ҷумҳурии Тоҷикистон 18 август ҳамчун рӯзи кормандони тиб таҷлил карда мешавад. гуфта шуд ки таваҷҷӯҳи ҳамешагии роҳбарияти олии кишвар нисбати солимии ҷомеа ба бунёду азнавсозӣ ва муҷаҳҳазгардонии муассисаҳои тиббии мамлакат мусоидат намуда истодааст. таъкид гардид ки баъди соҳибистиқлолии Тоҷикистон ва ташкилшавии ноҳияи Шамсдини Шоҳин соли 1991 дар ноҳия 10 духтури маълумоти олидор ва 95 нафар духтурони маълумоти миёнаи тиббидор дар як беморхонаи марказӣ, 4 беморхонаи қитъавӣ, 3 дармонгоҳи тиббӣ ва 15 бунгоҳҳои тиббӣ фаъолият мекарданд. бо шарофати соҳибистиқлолии Тоҷикистон айни замон бо мақсади ҳифзи саломатии аҳолӣ дар ноҳия анқариб 20 маркази саломатии деҳотӣ, 20 бунгоҳҳои тиббӣ, 1 беморхонаи марказӣ, 5 беморхонаи рақамӣ, 1 беморхонаи қитъавӣ ва 8 муассисаҳои дигари тандурустӣ бо фарогирии 60 нафар табибони маълумоти олидор ва 508 нафар маълумоти миёнаи соҳавӣ дошта кору фаъолият доранд. бо дастгирӣ ва маблағгузории ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва шахсони саховатманд соли қабл дар ноҳия сохтумони маркази давлативу эпидемиологӣ ва 3 бунгоҳҳои тиббии дигар ба анҷом расида аллакай мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта шудааст. ҳамчунин бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷалби шарикони рушд сохтумони маҷмӯъ барои модару кӯдак бо 60 кати хоб иборат аз 3 ошёна дар маркази ноҳия аллакай мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта шудааст ки ин аз ғамхориҳои навбатии ҳукумати мамлакат дар самти ҳифзи саломатии сокинони ноҳия арзёбӣ мешавад. зимнан иттилоъ дода шуд ки танҳо дар 3 соли охир бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба сохторҳои соҳаи тандурустии ноҳия зиёда аз 4 миллион сомонӣ таҷҳизоти тиббӣ ворид карда шудааст ки кори табибон дар самти табобати беморон ба маротиб осон гардидааст. дар ин ҳамоиш аз ҷониби масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ба як зумра табибон, кормандони техникӣ, ҳамшираҳои тиббӣ ва ба дигар кормандони соҳаи тандурустӣ ифтихорнома ва тӯҳфаҳои пуливу молӣ мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва ноҳияи Шамсдини Шоҳин тақдим карда шуд. зимни тақдими тӯҳфаҳо таъкид гардид ки қисмати зиёди кормандони соҳа тавонистанд дар шароити зимистони тӯлонии ноҳия барои муолиҷа ва табобати беморон ба деҳоти дурдасти ноҳия сафар намуда вазифаи худро сарбаландона иҷро намуданд ки ин гурӯҳи табибон ва кормандони техникии соҳаи тиб низ бо ифтихорномаҳои махсуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ қадршиносӣ карда шуданд. ҳамзамон дар ин рӯз масъулин чанд нафар собиқадорони соҳаро аёдат намуда ба онҳо кӯмакҳои яквақтаина супориданд. чорабинии рӯзи табибонро барномаи фарҳангии кормандони бахши фарҳанг таҳти унвони шукӯҳи истиқлол рангинтар намуда аз ин рӯз бо ифтихору фараҳмандӣ истиқбол гирифтанд. ба муносибати рӯзи кормандони соҳаи тиб дар беморхонаи ҷумҳуриявии клиникии бемориҳои рӯҳии ноҳияи рӯдакӣ ҳам чорабинӣ баргузор гардид. гузориш аз рафти ин ҳамоиш. дар чорабинии роҳбарияти муассиса табибон, ҳамшираҳои шафқат ва дигар кормандони соҳа иштирок намуда аз нақши муҳим ва масъулияти баланди кормандони тиб дар ҳифзи саломатии аҳолӣ ёдовар шуданд. зикр гардид ки фаъолияти табибон яке аз самтҳои муҳими хизматрасонии иҷтимоӣ ба шумор рафта аз ҳар як корманди соҳа дониши баланди касбӣ, таҷриба, масъулиятшиносӣ ва муносибати самимона бо беморонро талаб мекунад. табиб шахсияти соҳибкасбест ки тамоми донишу таҷриба